дуруд бинандаи арҷманд. соат дар шаҳри Прага идораи марказии радиои озодӣ 10 ва дар шаҳри Душанбе 1 аст. ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа ин замон ба таҳияи мусоҳибае машғул аст, ки дар нашри муфассали барнома бароятон тақдим хоҳад шуд. аз ин рӯ сархати мавзӯъҳои аслии барномаро ман Абдулло Ашуруф бароятон тақдим мекунам. то шурӯи барномаи ахбори радиои озодӣ камтар аз 3 соати дигар боқӣ мемонад. умедворам шумо моро инҷо ва ҳам дар пахши зиндаи нашри муфассали барномаи ахбор ҳамроҳӣ мекунед. ва нахуст шурӯъ кунем аз он ки бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон сар аз 1 ноябр нархи барқ дар Тоҷикистон 15% боло меравад. дар ин робита ширкати барқи тоҷик бо нашри як баёния сабабҳои гароншавии нархи нерӯи барқ дар Тоҷикистонро шарҳ дод. ширкат расман эътироф кардааст ки сабаби асосии боло рафтани нархи нерӯи барқ барои сокинон ин қарордоди қарздории худи ширкати барқи тоҷик мебошад. дар гузориши бонки ҷаҳонӣ қарзи барқи тоҷик дар соли 2016 бештар аз 1 миллиарду 200 миллион сомонӣ гуфта мешуд, вале ба гуфтаи мутахассисони бонки ҷаҳонӣ бештар аз 500 миллион сомонӣ он қарзҳое ҳастанд ки дар бозпас гирифтани онҳо шубҳа вуҷуд дорад. бинандаи арҷманд, рӯ орем ба хабари дигар. имрӯз дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон натиҷаҳои зарбулаҷали ҳукумат барои супурдани силоҳ ва танзими дигар камбудиҳо баррасӣ мешавад. масъулони ситоди байниидоравии таъмини амният дар вилояти Бадахшон рӯзи 15 октябр бо пахши изҳороти видеоие тавассути вебсайти вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон мегӯянд, ки алайҳи сокинони осоишта ҳеҷ амалиёте роҳандозӣ нахоҳад шуд. айни замон дар изҳорот гуфта мешавад, ки афроди ҷинояткор, ки аз итоат кардан ба қонун ва талаби супурдани силоҳ худдорӣ мекунанд, тибқи талаботи қонунгузорӣ иқдомҳои қонунӣ нисбати онҳо андешида мешавад. ва бинандагони азиз, хабари дигаре дорем аз амалиёти муваффақи пайвандсозии гурда дар Тоҷикистон. пас аз як ҷарроҳии мушкили пайвандсозии гурда, маҳшед ҳомидӣ, ҳамсари эби ҳунарманди маъруфи эронитабори амрико, мегӯяд вазъи сиҳатиаш мӯътадил аст ва аз чанд рӯз ба ин су мустақилона роҳ меравад. хонум маҳшед бо истиқбол аз кори табибони тоҷик гуфт амалиёти пайвандсозиаш муваффақона будааст ва қарор аст баъд аз чанд рӯз аз бемористон мураххас шавад. суҳбат бо хонум маҳшед ҳомидӣ дар барномаи хабари имрӯз пешкаш мешавад ва аммо мусоҳибаи радиои озодӣ бо овозхон эбӣ, ки пеш аз амали ҷарроҳӣ сабт шудааст, дар саҳифаи радиои озодӣ ва вебсайти мо дар YouTube ҷой дода шудааст. бигзарем ба хабари дигар. ҳамчунон мунтазири тафтиши консулгарии Арабистони Саудӣ дар Истанбул ҳастем, ки аз тарафи гурӯҳи муштараки муфаттишони саудиву туркӣ доир шудааст. 2 октябр хабарнигори саудӣ Ҷамол Хошуқҷӣ ба консулгарии Арабистони Саудӣ дар шаҳри Истанбул ворид шуд ва дигар ӯро касе надид. Хошуқҷӣ дар Арабистони Саудӣ қабл аз ин дар Арабистони Саудӣ вазифаи мушовири шоҳи Арабистони Саудиро иҷро мекард. Арабистони Саудӣ қотиона рад мекунад, ки Хошуқҷиро онҳо куштанд. хуб, имрӯз шояд мақомоти Арабистони Саудӣ ба ин суол посух гӯянд, ки билохира ба Хошуқҷӣ чӣ шуд. ва рӯ орем ба хабари дигар. тифлро ёфту ба мақомот супурд, аммо ӯро аз дидори тифл маҳрум карданд. дар нашри муфассали барнома гузорише дорем дар мавриди ҷавоне, ки нисфи шаб дар шаҳри Душанбе тифли навзоди партофташударо ёфт ва ба кормандони ёрии таъҷилӣ супурд. ӯ ва хонаводааш мехоҳанд, ки ин тифлро ба фарзандӣ бигиранд, аммо мақомот онҳоро аз дидори ин тифл маҳрум карданд. ин ҳодиса кай ва чӣ гуна рух дод ва чаро мақомот тифлро ба ин оила намедиҳанд? мунтазир бошед, дар нашри муфассали барнома бароятон хоҳем гуфт. дар барнома ҳамчунон хабару гузоришҳои ҷолиби дигар ҳам дорем. ҳама гузоришҳои мо дар вебсайти радиои озодӣ cw.ozodi.org ва дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники ва Twitter дастрасанд. шумо метавонед назару андешаҳои худро дар зери матлабҳои мо баён кунед. бинандаи арҷманд, то камтар аз 3 соати дигар шуморо дар пахши зиндаи барномаи ахбори озодӣ интизорем. моро ҳамроҳӣ кунед ва аз тозатарин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон огоҳ шавед.